ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Шахсиятҳое ки патент надоранд 5000 рубл ҷаримашон мекунанд. Тамом. Ки медонад дар куҷо праваи русӣ кунем? То моҳи сентябр ҳеҷ каса депорт намекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа. Тамошобинони азиз, пеш аз шурӯъ кардани мавзӯи асосӣ ба шумо як чиза хотиррасон мекунам. Касе ки мехоҳад канали моро дастгирӣ кунад, ссилкае ки дар комментария закрепит кардагиай, ҳамун ссилка бидроен ва регистратсия кунед. Мавзӯи асосии мо оиди шахсиятҳое ки аз Федератсияи Россия депортатсия шудагиянд. Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия дар вебсайти худаш қайд намуд ва хотиррасон кард шаҳрвандои хориҷиеро ки депорт шудагиянд. Вазорати корҳои дохилии Россия гуфт, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки депорт шудагиай ва ба роҳҳои ғайриқонунӣ ному фамилияша иваз мекунаву вориди Федератсияи Россия мегарда, дар ҳоле ки рейдҳо ташкил мешававу дастгиршон кунанд, дар ин ҳолат як умра аз қаламрави Россия ихроҷ карда мешаванд. Яъне ки шахсиятҳое ки ному фамилияшон иваз мекунанд ва бо Россия мераванд, баъд рейдҳо ташкил шудагиай ҳозир то рӯзи 1 сентябр ва дар ҳамин рейдҳо агар ки дастгиршон карданд, ай Россия депортшон мекунанд ба муҳлати як умра. Ва бисёри нафарҳо савол пешниҳод мекунанд махсус дар ҳамин мавзӯъ ки оё ному фамилияро иваз кардагӣ бошӣ, дар дохили Федератсияи Россия бошӣ, чӣ воқеа мешавад? Шахсиятҳое ки ба ному фамилияи пештарашон дар Россия қарор доштанд, патент доштанд, регистратсия доштанд, яъне ки отпечатки пальци споридагиянд дар ягон ҷо ва дар ҳоле ки аз сари нав ному фамилияшона иваз мекунанд, вориди Россия мегарданд, дар ҳолати ҳуҷҷатгузорӣ карданашон маълум мешавад шахсияти ҳамон одам ки дар ҳоли пеш вай депорт будагиай, чунки шумо отпечатки споридагиен вай дар база сахранид мешава меиста. Ва агар шахсиятҳое ки ҳамин гуфтагӣ мара кардагӣ набошанд, мушкилӣ камтарае ки ба сари ҳамиё биёяд, яъне имкон он қадар нест ки ин гуна шахсиятҳоро дастгир кунанд. Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ва инчунин шуъбаҳои муҳоҷиратии вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия айни ҳол рӯйхати ҳамин гуна шахсиятҳоро ба 100 000 нафар шаҳрвандони хориҷӣ нависонду баробар кард. Яъне Федератсияи Россия гуфт ки айни ҳол 100 000 нафар шаҳрвандои хориҷӣ наметавонанд ки вориди Россия шаванд. Исмоил нависад: салом акаи Сорбон, ҳамин номерода як бор занг бизан ё номерои Инстаграм та номерота гап зан, як суҳбат кунем, як проблема қатъяка. номи Инстаграм бародарам ҷада аст, сай метавонӣ ки бинависонӣ, ҳам суҳбат мешавем. Мирзобек Сайдалов нависад: рост мегӯям, 23 сентябр билет гирифтем 18800 рубл, Внукова душанбе як моҳ пеш. Бале дар ҳоле ки агар шумо чиптаҳотонро пешакӣ харидорӣ кунед, арзонтартон меғалта. Чхеле ки мо дар як барномамон қайд кардем, айни ҳол билетҳои моҳи сентябр танҳо аз фурудгоҳи Внуковаи Федератсияи Россия ба Душанбе ба фурӯш биромадагиянд. Тамом. Аз дигар фурудгоҳҳо оли дар фурӯш нестай. Агар ки дар фурӯш биромад, ҳатман ба шумо хотиррасон мекунем, мегем. Шералиева нависад: салом акаи Сорбон, ма дар Тоҷикистон бародарам 2 моҳи патент споридае. Ман метавонам патентам то моҳи февралай ба ҳамин патент кор кунам ё ки ай мара мекунам? Илтимос ҷавоб тера Аҳмад. узри зиёд ва нафаҳмидам мақсади гаптон дар чиай, вале агар гуфтанӣ бошӣ ки патент то моҳи февралай сумша пешакӣ пардохт карданӣ кор карда метавонӣ ё ки не, албатта ки метавонӣ кор кунӣ. айни ҳол қарори нави Федератсияи Россия барои ӯ шахсиятҳои оиди патент ки касе ки бе патент кор кардестай
вай барава бояд патент кунад ва дар ҳоле ки дастгир мекунанд айни ҳол шахсиятҳое ки патент надоранд 5000 рубл ҷаримашон мекунанд тамом ва ба қарори Федератсияи Россия то моҳи сентябр ҳеҷ каса депорт намекунанд. Вале агар аз 2 маротиба зиёд бе патент ки қапидан 5000 ҷарима карданд, дар ин ҳолат баъде ки қарор ба итмом мераса, депорт кардани муҳоҷиро шурӯъ мешавад. Яқубов нависад: салом бачаёча, худо доимо саломат бош. Яка роҳи заминӣ кушода шидиянд, мегуфтед мо билет гирем арзонтар, фаҳмона куҷо гирем билети самолёт ака. Билети самолёт аз фурудгоҳ бе ягон мушкилӣ метавонӣ гирифта, вале роҳи заминӣ кушода шидагӣ нест. А ягон ҷо кушода шидагӣ нест ба Тоҷикистон. Официально на Узбекистон, Қирғизистон, ягон давлат ба Тоҷикистон кушода шидагӣ нест барои рафту омад кардани шаҳрвандон. Шаҳром Усмонов нависад: якай сорбон кай амнистия мешида бошад? Рӯзаш аниқ нашида ҳолиам пешакӣ раҳмат. Амнистия то 30 солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки то 9 сентябр мешава, вале то рӯзои душанбе ёки сешанбера ҳамон қарор бо як бори дига мумкин пешниҳод карда шава ва дар уҷа қайд мекунанд ки кадом статьяҳо озод мешаванд ё кадом статьяҳо сол кам мешава. Агар ягон ахбороти нав шид, мо видео мекунем ба шумо мегем. Ҳама чи тиҷей нависад: ака алимент пеш аз ҷудо кардани ЗАГС мешава? Мусулмонӣ ҷудо шидагӣ бошад? Не, намешава бародар, чунки барои алимент супоридан суд бояд ҳалнома буброра. Дар ҳоле ки шумо ариза пешниҳод кардагӣ набошед ба суд барои ҷудо кардани ЗАГС, дар ин ҳолат алимент талаб карда намешава. Барои ки вақте ки шумо ариза менависонед барои бекор кардани акди никоҳа ки бекор кардан, баъд дар пунктҳои ҳалнома барои ҳамон алимент низ қайд мекунанд. ZH нависад: поезд Москва Хуҷанд ёки Москва Душанбе? Ич хел фаҳме Москва. Поезд кушода шидагӣ нест роҳшолӣ. На Хуҷанд Москва, на Душанбе Москва. Мир нависад: салом алейк мардум, ки медонад дар куҷо праваи русӣ кунем? Касе ки медонад праваи российский дар ҳамун Федератсияи Россия куҷода мекунанд арзонтар, чи хеле дар комментария бинависонам, мо дар видеои оянда мегем, чунки Федератсияи Россия барои шахсиятҳое ки ба ҳайси ронанда кор мекунанд, яъне таксӣ кор мекунанд, қонуни нав бировард ки бе ҳамун ҳуҷҷати ронандагии Федератсияи Россия дига кор кардан мумкин нест. тамошобинони азиз, барномамона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.